саҳат барачома шир додиму дрей агарод ромадим. Нимқа малина чиндим. Онааш смородина. Ҳам вай красный, ҳам тагишта, камтарак чорный, не сиёҳошай. Бо малина ҳам ҳаста ай тагиш. Ози ёра ҳамаша шушта компот мекунам. Дина саҳар буд, кӯдакора баъди завтрак додан, гуфтем бирем ниқа малина бичинем, гарм нашида ҳаво. Рафта чинда овардиам барои худчон. Мегӯям ки очавай ки мороженику. Дӯстони азиз, пеши мола омадем. Мороженикини нест. Соат ай 5 гузашт, 5 бега. ай дароза беру мекунем шунаву чӣ мекунем? Ҳами оғлошуна тоза кунем, ҳамаша руфта бимонем. Беру бениҳоят гармай хай. Дам ҷангало хомиран. Хай кибар шону будам. Ана майдони калонам мерӯем дӯстони азиз. Полни мусорошо мегирем. Бурда алову сар мекунем. касоне ки дар канали мо обуна нестан, обуна шавен, лайку комментарияро фаромӯш накунен. ҳатман фикрҳои худтона дар комментария нависен. то охири навора бо мо бошед дӯстони азиз. қариб руфта шидем дӯстони азиз. ҳар ҷодан михел кам камаки порува ҷамъ мекунем барое ки камтар пору ами бисёртар шид, ҷору ам хушрӯ намероа. иҷа бошад дар болои алафҳои савз ай агарот алаф чинда оварда будем. хурдагиша хурди анмоло, нахурдагиша михел пусида истода дар рӯи алафҳои савз. бо гуфтем тоза кунем рӯи алафҳои савза. мурғоёям и алафа хушрӯ мехӯранд. алафи савзака намхел бачам вай кардестай дарова бор кардестай ба шохию. ма порувома ҷамъ дорам. шавҳарам айқафҳои кору бори худаш рафта буд. гуфтем хай вая ғам натем, хидмон кунем катиам кӯдако. уқа кори қиине нестай. ами камтар пору ҷамъ шидагӣ буд. яду ароба меша тамом. амора хидмон гуфтем бикунем. шавҳарам наёя ки овозои моро фаҳмида ки мо беру биромадем, ҳайҳӯй карда омадан катимон ёрдам кардан. кати ами бачам гуфтем ки хай шумо порувора бардорен бурда мусуркада алов сартену. ма ҳечаи мурғора тоза мекунам. полни пору морувои ҳечаи мурғора тоза кардим, ҷамъ кардим то ароба бекор шидана. ҳамаша михел саати 5:20 рафта будем михел то 10 кам ами 7 ҳамаша шидем. омадем бо обу тоза ҳамаша пур кардем. инем хел дӯстони азиз. баъд бисёриҳо мегӯянд ки чӣ хел мола нигоҳ кардан дар кор, чӣ хел кардан дар кор. мола ҳама харидан метавонад. мисол нигоҳ кардани мол уқа душворе нест дӯстони азиз. просто
ҷойи кушод дошта бошед, ҷойи калон дошта бошед. мисол дар ҳамин территорияи худтон чайда гарда ягон ҳамсояра залал нарасонеда. мисол чӣ хел бигем, бисёриҳо доранд молҳол ҳамсояшон гандаи даро жалб мекунанд, участкада метиянд, мақсад молҳои рағам метия гуфта. бисёриҳо дар шаҳр хона доранд, вақти гармӣ мешад деревни меоянд барои ҳамин молҳол кардан ва барои агародкорӣ кардан. баъд бисёр савол мешад ки чӣ хел кунем, чӣ хел кардан дар кор. барои молкунӣ аввал ҷойи калон дошта бошӣ. мисол мо ки ҳамсоя надорем, не жалба, не ҳичи. агар ки моям ки ҳамин ҳамсоя дошта бошем, моям ки мисол молҳоли бисёр дошта бошем, ҳамсоя жалб мекуна территорияи ӯ дар бичара бигарда. баъд бисёриҳо мепурсанд ки мола чӣ хел фарбеҳ карда бизнес кардан дар кор. мола чӣ хел фарбеҳ мекунӣ? мола вақте ки барои кушта фурӯхтан вай мекунӣ, мебандӣ, бояд дар ҳамин дуруи оғол беста фақат таги поша тоза мекунӣ. бе ову дон намемона. ову мисол ҳамин авқати чӣ метӣ? ҳамин пастияни ҷав наметида. ҷав, сабуз, нун чизе боша метӣ. моли бастагӣ бояд дигар моло кати нагарда. вақте ки молора мисол адельна мебари воникунӣ ё ки сар метӣ, вақте ки таги пои ҳамо қушқори бастагия ё моли бастагира то тоза карданша берун мебурорӣ, аз прогулка мекуна, обратно таги поша ки тоза кардӣ бо медурорӣ, мемониша. намехе дӯстони азиз, касоне ки пурсида будин, намехе камтарак маълумот. Сами главни ҷотон калон боша барои молҳол кардан, ҳамсоя надошта боше якум, барое ки чӣ хеле ки медонед бӯи пору, бӯи ҳамин мол вақти гармӣ меша вазбини бадае. коре кунем ки ҳамсояра залал нарасонем. дута моҳи калон гирифта будем аз шанбе бозор. амихе шуштум тоза кардум ҳама ҷоша. якташа амихе бирён мекунам. ҳардуша реза карда мемонам, намак карда ба якташа бирён мекунам, барое ки кӯдакоина вапше моҳӣ намехӯрад. бачамина қариб 10 солаш деста, як бор ё 2 бор моҳӣ хӯрдагия вапше намехӯранд. духтарам 1 кусок 2 кусок ҳамин моҳӣ мегира, тамом. вапше кӯдакон моҳира дӯст намедоранд. ҳамин чени худаму шавҳарам кадеста. ҳозир ҷа боша дар ҳамин равғанам пешакӣ гарм шуда буд. амихе дар алои баланди бад намепазем. моҳӣ дама ҳичи накардам, фақат ҳамин намаку камтарак дар орд, ҳамин ҳама ҷоша орд лола мекунему, дар равған мепазем, мегирем. ужини мо ҳам тайёр шуд дӯстони азиз. беҳад ҳамин моҳӣ хеле заморозка мо бисёр намегирем. ягон вақте гирифтем дар 1 моҳ, дар 2 моҳ як борам гирифтем. моҳӣ хеле свежи зинда мегирем. маҷбурӣ ягон вақт заморозка нагирем, хеле намегирем. шавар мега ягон вақтам гирифтем свежи мегирем, ҳамин зинда боша мегада. инам хеле дӯстони азиз, иҷа боша ҳамин булочкаҳои закасной гуфти ҳам гапҳо тайёр карда будем. бениҳоят ҳамин булочка маъқулмон шудагия. ҳар гоҳе мекунам. як қисмишта творожни андохтум, як қисми дигашта варени бо як ками дигарша боша заморозка хеле якҷоя карда. чӣ хеле ки форидам хеле якҷоя карда андохтум. бениҳоят ба маззаи хушрӯ омад булочка. касоне ки тайёр карданем дар каналим ҳаста, рецептш агар ки хоҳем силка мемонам тона дуромада тамошо кунем, шумоам тайёр кунем. дар ҷа боша як питсаи саросима тайёр кардам. 3-4 зуволача гирифта дар морозилник монда будем. ҳар гоҳе ки дили кӯдакон мекаша гирифта тайёр мекунем. иҷа боша продукта нависта будем. продуктамона овардан 70 кило орда дар иҷа. чанд қашид орд гирифтагӣ набудем. ордмон бисёр буд. ай рамазон пеш мондагиам хеле орд буд. нами 70 кило орд заказ кардем. намедонам то чанд қара мебара. иҷа парашо гирифтем, капусту хай дига ҳамин
рӯзғори хонада ҳама чие ки дар кор буд навистам. Капусто қимат, хайне помидороам намедонам чанд кило боша қиматай арзона хайози ҳама чи ами қимати шидагӣ. инам хедустони азиз қариб ҳамиқа продуктае гирифтем ай ашан қариб 9000 шидаги айда 10000 ам қариб 9000. макарон мегирем, ами бринҷу маскаву дигар чиё мегирем то ами 1 моҳа продукта гуфта мо мегирем. макарономон мебара, рӯғаномон мебара 1 моҳ, шакар ҳами ордомон мебара. чие ки бо тамом шид рафтаи магазин мегирем. ина тамад намехарем, мисол дая мо майонез намегирем, сметан намегирем, чой намегирем, шакар намегирем. да ҳамия мо чие ки мисол дар кор мешава мерем бо мехарем. баъд иҷа сабзӣ гирифтем, намедонам 3 кило боша чанд кило боша. бинед чӣ қадр қиматай. як ҳози ҳама ҷода ҳами сабзӣ қимат шидагӣ. инам хедустони азиз продукта 1 моҳа гуфта гирифтем. хай бо то чанд қарана мегирем. баъзе боша ҳама ира ҷобаҷо мекунам. сабзира тоза карда мешум ба холодильникда мемонам. бо тухм гирифтем. ҳар моҳе ами 4 пачкаи 3 пачкаи тухм мегирифтем. ин моҳ 4 пачка гирифтем. хай бо ай пеш иди қурбона ягон чи майда чайда мепазе. баъд айҷа 10 кило боша ё 15 кило боша ду нами пакети калон пиёзай ба фикрам ами духтаро мегиран мебардоран пеш тарозу меёран, намеган ки чанд кило шидагиам бардошта меёран. баъд 10 кило картошка, 15 литри дига равған. дӯстони азиз дар паноҳи худо бошен. раҳмат ки бо мо ҳастем. видеои моро тамошо мекунем, комментариҳои хуб